субҳи барвақт. ҷавонон аз тамоми гӯшаю канори тоҷикистон назди бинои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷамъ меомаданд. пас аз чанде дар толори маҷлисгоҳи кумита роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳозиринро ба пойтахти мамлакат шаҳри душанбе хушомадед гуфта, фестивали ҷумҳуриявӣ дар меҳмонии ҷавонони манотиқи гуногуни тоҷикистон таҳти унвони «Дӯст ояд гарм дар оғӯш гирро» кушода эълон намуданд. гуфта шуд, ки фестивали мазкур дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба 23 май рӯзи ҷавонони тоҷикистон сурат мегирад. дуруд бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, нашри навбатии барномаи хатсайр аст таҳти унвони «Дӯст ояд гарм дар оғӯш гир», ки аз рафти сафари панҷрӯзаи гурӯҳи ҷавонони манотиқи гуногуни мамлакат ба шаҳру навоҳии вилояти Суғд боздид аз маконҳои таърихиву фарҳангии корхонаҳои соноатӣ ва инчунин иштирок дар конфронсу ҳамоишҳо таҳия мегардад. ёдовар мешавем, ки ташаббусгирандагони ин чорабинӣ кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, ташкилоти ҷамъиятии пайравони пешвои миллат ва иттифоқи ҷавонони тоҷикистон мебошад. хуб, ин ҷо дар ин субҳи барвақт хатсайри мо ба самти ноҳияи шаҳристон оғоз меёбад. бинандагони азиз, моро ҳамроҳ бошед. ҳамин тавр корвони мошинҳо ба роҳ баромаданд. то гузаштан аз нақби Истиқлол роҳи мо дар миёни кӯҳу дараҳои сарсабз, аммо то ҳанӯз барфпӯш идома ёфт. инак ин роҳҳои мумфаршу ҳамвор ва пулҳои замонавӣ пайвандгари қалбҳои насли ҷавони мамлакат хоҳад буд. манзараҳои ҷолиби сайёҳии дутарафи роҳ, кӯҳҳои осмонбуси барфпӯш ҷавононро бетараф нагузошт. корвони мошинҳои мо пас аз гузаштан аз нақби Истиқлол таваққуф намуд. ҷавонон бо чеҳраҳои хандону шукуфон бо дӯстону рафиқон расмҳои хотиравӣ мегирифтанд. сипас хатсайри мо идома ёфт. ҳамин гуна истодану дар оғӯши манзараҳои ҷолиб расм гирифтан дар роҳи деҳаи хушекати ноҳияи айнӣ такрор шуд. воқеан шоистаи ифтихор аст, ки имрӯз ҷавонони саодатманд ба ҳам меоянд ва фестивалеро таҳти унвони «Дӯст ояд гарм дар оғӯш гир» ташкил намуданд. имрӯз бо саодати баланд ва рӯҳи болида мо ҷавонон ба ҳам омадем аз тамоми манотиқи гуногуни тоҷикистон ва таҳти унвони «Дӯст ояд гарм дар оғӯш гир» дар фестивали ҷумҳуриявӣ ҷавонони тоҷикистон ширкат намуда истодем. воқеан ширкат намудан дар чунин фестивалҳо барои мо пеш аз ҳама сабиқи бузург аст, зеро мо меомӯзем ва сафари мо айни ҳол идома дорад. мо аз минтақаҳои гуногуни тоҷикистон дидан менамоем. аз ҷумла сафари мо аз шаҳри душанбе шурӯъ шуд. чанд минтақаҳоро сипарӣ кардем аз ноҳияи айнӣ ва айни ҳол мо дар як гӯшаи зебои вилояти Суғд, ноҳияи шаҳристон қарор дорем ва ман фикр мекунам ин минтақа диданист. ҷавони таъссуроти бардоштаашро то омадан ба ноҳияи шаҳристон чунин баён дошт.
айни ҳол дар ноҳияи зебонманзари вилояти Зуғд ноҳияи Шаҳристон қарор дорем. Сафари мо аз шаҳри Душанбе оғоз гардид ва то ба ноҳияи зебонманзари Шаҳристон расидан мо аз манзараҳои хеле ҷаззоб аз баландӣ аз қуллаҳои кӯҳҳои Тоҷикистон дидан намудем ва ҷавононро саросар шодию хурсандиҳои доиман ҳамраҳӣ намуд ва дар сафар то ба омадан ба ноҳияи Шаҳристон онҳо аксҳо мегирифтанд, хушҳолӣ менамуданд ва сурудҳо замзама намуда то ба ноҳияи зебонманзари Шаҳристон расида омадем ва умед дорем ки дар ноҳияҳои дигар низ меҳмонии ҷавонон хеле хуб мегузарад ва ҷавонон аз он таъссуроти баланд мебардоранд. инак роҳи мо тавассути заминҳои нисбатан ҳамвору киштзор, боғҳои навбунёд ва деҳотҷойҳои ноҳияи Шаҳристону Истаравшан то ба маркази ноҳияи Деваштич давом кард. дар маркази ноҳияи Деваштич меҳмононро роҳбарияти ноҳия, намояндагони бахши кор бо ҷавонон ва варзиш ва хонандагону ҷавонони фаъоли ноҳияи Деваштич таҳти навои карнаю доира пешвоз гирифтанд. ҷавонони ноҳия ва меҳмононро хурсандӣ ҳадду канор надошт. ҷавонон аз боғи марказии ноҳия ва майдони парчами миллӣ дидан намуда расми хотиравӣ гирифтанд. пас аз ин ҷавонон ба ҷамоати деҳоти муҷуми ноҳияи Деваштич омада аз маркази хизматрасонии Малика дидан намуданд. тавре маълум гардид, дар ошонаи якуми маркази хизматрасонии сехи дузандагӣ бо ҷалби занону духтарони маҳаллӣ ба кор фаъолият менамояд. дар ошонаи дуюми маркази хизматрасонӣ бошад тӯйхонаи барҳаво ва замонавӣ ба мардум хизмат мерасонад. шоми ҷавонӣ дар фазои пуртарабу фараҳбахш маҳз дар ҳамин ҷо баргузор гардид. пеш аз оғози чорабинии фароғатии роҳбари хатсайри дӯстии ҷавонон, роҳбарияти ноҳияи Деваштич ва намояндагони бахши кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят ва ноҳия суханронӣ намуда, ҷавононро ба ноҳияи Деваштич хушомадед гуфта фестивали мазкур ва дӯстиву рафоқату ҳамдилии онҳоро яке аз падидаҳои беҳтарин унвон карданд. мо низ аз фурсат истифода бурда дар шодии ҷавонон шарик шудем ва бояд гуфт ки яке аз ҳадафҳои асосии чорабинии мазкур низ ҳамин аст, яъне ҳамнишинӣ, ҳамсӯҳбат шудан бо ҷавонони манотиқи гуногуни ҷумҳурӣ. пас аз фарҷоми қисмати консертии чорабинӣ, намояндагони ҷавони манотиқи гуногуни мамлакат фикру андешаҳои худро бобати фестивали мазкур иброз доштанд. гуфта шуд ки ҳар як гӯшаи Тоҷикистон барои мо хона аст ва пойбарҷо мондани дӯстиву рафоқат пояи устувори фарҳангу тамаддуни миллат мебошад. сипас аз рӯи нақша ҷавононро ба 5-6 нафарӣ интихобан аз ҳар гӯшаи ҷумҳурӣ дар хонаҳои истихоматии оилаҳои ҷавонони фаъоли ноҳияи Деваштич барои суҳбату шиносоӣ, дӯстӣ, огаҳӣ ёфтан аз расму оинаҳои мардуми маҳал инчунин шабгузаронӣ тақсим карданд. дар ин рӯзҳои бисёрам фараҳбахш мо ҷавонони саодатманд диёр аз тамоми манотиқи кишвар ҷамъ омадаем. бахусус хатсайри мо аз шаҳри Душанбе оғоз шуда, инчунин ноҳияҳои Шаҳристон, Деваштич, Бобоҷон Ғафуров, шаҳри Бӯстон ва шаҳри Гулистонро дар бар мегирад. мо аз ин сафаре ки дорем бисёр таассуроти наҷибе гирифтем, бисёр дӯстон пайдо кардем. сараввал ҳангоме ки мо ба ноҳияи айнӣ ворид гардидем, кӯҳҳои сарбафалак кашида ва барфпӯш моро дар ҳайрат гузоштанд. бисёр ҳам табиати мафтункор ва биҳишосҳои Тоҷикистон ҳам бисёр ҳам азиз аст. шоми дӯстие ки дар ноҳияи Деваштич баргузор кардид бисёр ҳам дар сатҳи олӣ, дар як фазои дӯстона, дар як фазои шавкатфизо баргузор гардид ки мо ҷавонон бахусус аз ин бениҳоят болида ва рӯҳбаланд гардидем. айни ҳол мо дар маркази ноҳияи Деваштич қарор дорем. ҳадафи асосии мо тақсир шудан бо усули хона ба хона мебошад ва пайдо намудани дӯстони нав мебошад ки мо аз пайдо намудани дӯстони нав бисёр ҳам шод мешавем ва баъди ин сафар ҳам мо бо онҳо дар тамоси доимӣ мешавем, аз ҳолу аҳволи онҳо пурсон мешавем.
субҳи рӯзи дуюм ҳама иштирокчиён инчунин хонандагону ҷавонони фаъоли ноҳия назди бинои бахши фарҳанги ноҳияи Деваштич барои иштирок дар ҳамоиши ҷумҳуриявӣ таҳти унвони пайравони пешвои миллат ҷамъ омаданд. ҷавонон омаданд аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ мо қабул кардем ва бо усули хона ба хона меҳмононро ҷобаҷо кардем. аз шарту шароити зиндагӣ ки дар ноҳияи Деваштич ҳастад меҳмонон огаҳӣ пайдо карданд ва ҳоло субҳи имрӯз ҳамоиши ҷавонон таҳти унвони ҷавонон пайравони пешвои миллатанд дар қасри фарҳанги ноҳия баргузор мегардад. мақсад аз баргузор кардани ҳамоиши мазкур ин баланд бардоштани зиракии сиёсии ҷавонон, мустаҳкам намудани дӯстӣ байни ҷавонон, пиёда сохтани дастуру супоришҳои муҳтарам ҷаноби олӣ нисбати ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавонон аст ки имрӯз ин ҳамоиши мазкур баргузор гардида истодааст ва баъд аз баргузории ҳамоиш меҳмононро роҳ ба сӯи шаҳри Бӯстон равона мекунем. аз шаҳри Душанбе распорт шудем тарафи вилояти Суғд ва моро дар шаҳристон бо як самимият пешвоз гирифтам ва бегонӣ мо ба ноҳияи Деваштич ташриф овардем ва мо барои худ як таассуроти наҷибе гирифтем ва дар шонгоҳ мо дар хонаи истиқоматии сокинон яъне ки қарор доштем. аз урфу анъанаҳои онҳо аз наздик шиносоӣ пайдо кардем ва барои худ як таассуроти ҳамиқӣ гирифтем ва имрӯз бо ҳамаи ҷавонони фаъол дар қасри фарҳанги ноҳияи Деваштич қарор дорем ва ҳамоиш таҳти унвони пайравони пешвои миллат олӣ баргузор мегардад ва аз ҷавонони фаъоли ба вилояти Суғдам даъват ба амал мебарем ки биёянд дар Бадахшон меҳмон шаванд ва аз урфу анъанаҳое ки мо дар Бадахшон дорем аз наздик шиносоӣ пайдо кунанд. дар ин баробар ҷавонони ноҳия низ чунин ибрози назар намуданд. имрӯз дар ноҳияи мо фестивали ҷумҳуриявии дӯст ояд гарм дар оғӯш гир давом ёфта истодааст. маҳз ин фестивал буд ки имрӯз мо ҷавонон бо дигар ҷавонони фаъоли тамоми ҷумҳурӣ шинос шудем, дӯстӣ пайдо кардем, урфу одатҳои онҳоро ёд гирифтем, аз худ кардем. дӯстии ҷавонони Тоҷикистони ҷавон поянда бод. дар кори ҳамоиш намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти ноҳия суханронӣ намуда зикр намуданд ки дӯстиву рафоқати ҷавонон ва иттиҳоди онҳо ин иқтидори пойдории миллат мебошад. ҳукумату давлат ҳама чораҳоро барои фароҳамсозии имкониятҳои бештар барои ҷавонону саводнок шудани онҳо меандешад. гуфта шуд ки дар якчанд соли охир шумораи гирандагони стипендияи президентӣ даҳҳо баробар ҳам дар ҳудуди ноҳияи Деваштич ва ҳам дар вилоят зиёд гардид. инчунин намояндагони ҷавони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилояти Хатлон ва ноҳияҳои тобеи марказ дар мавзӯъҳои нақши пешвои миллат дар сиёсати дастгирии ҷавонон нерӯи бузурги ояндасоз ва идомадиҳандаи кору пайкори пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баромад намуданд. дар охир ба иштирокчиёни фаъоли чорабинӣ ифтихорномаю сипосномаҳо тақдим карда шуд. пас аз баргузории ҳамоиши ҷумҳуриявӣ ҷавонони фаъоли ноҳияи Деваштич низ бо иштирокчиёни фестивал ҳамроҳ шуда роҳ тарафи шаҳри Бӯстон гирифтанд. корвони мошинҳо аз миёни заминҳои ҳамвору киштзор боғи себ то ку чормағзи ноҳияи Спитамен Ҷаббор Расулов ва Бобоҷон Ғафуров гузашта ворид ба шаҳри Бӯстон гардид. меҳмононро дар даромадгоҳи боғи фарҳангии фароғатии шаҳри Бӯстон ба номи Садриддин Айнӣ, намояндагони бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, сокинону ҷавонони фаъоли шаҳр гарму самимӣ таҳти навои карнаю доира пешвоз гирифтанд. ба хотири бузургдошт ва арзгузорӣ ба хотироти неки қаҳрамони Тоҷикистон дар назди муҷассамаи устод Садриддин Айнӣ бо тантана гулчанбар гузошта шуд. сипас ҷавонон аз имконияту шароитҳои боғи мазкур дидан намуда тибқи нақша ба донишкадаи кӯҳиву металлургии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон омаданд.
پس از همایش جوانان زیر عنوان جوانان پیروان پیشوای ملت، مهمانی جوانان منطقه های جمهوری به شهر بوستان ولایت سوخت ادامه یافت و جوانان با یک سربلندی با یک خوشنودی به شهر بوستان رهسپار گردیدند و از باغ استاد صدرالدین عینی دیدن کردند، از تاریخ و تمدن و از انمون قهرمان تاجیکستان استاد صدرالدین عینی یادآور شدند و امید و باوری داریم که یک تاثیرات خوبی برای خود برداشته باشند. ҳамоиши ҷумҳуриявии ҷавонони мамлакат дар шаҳри бӯстон таҳти унвони нақши ҷавонон дар тарғиби ғоя ва арзишҳои миллӣ дар толори маҷлисгоҳи донишкадаи мазкур бо иштироки роҳбарияти шаҳри бӯстон, намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. зимни ҳамоиш қайд карда шуд ки тоҷикистон мамлакати сайёҳист, бинобар ин ҷавононро зарур аст то аз донишҳои муосири давр бархурдор гашта забонҳои хориҷиро донанд. ба тавассути тарғиби маконҳои сайёҳии мамлакат кӯшиш намоянд ки воридоти сайёҳон ба тоҷикистон зиёд гардад. инчунин зикр намуданд ки бояд мо тарғибгари пешравию дастовардҳо, зебогиҳои пойтахт ва маконҳои тамошобоби ватанамон дар сомонаҳои интернетӣ бошем. интернетро ба манфиати худ ва ҳифзу тарғиби арзишҳои миллиамон истифода барем. баъдан аз ҳисоби иштирокчиёни ҳамоиш ҷавонони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилояти Хатлон, шаҳри Душанбе, шаҳри Бӯстон, як сарбоз аз ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ ва як нафар гирандаи стипендияи раиси шаҳр суханронӣ намуданд ва таъкид доштанд ки мо ҷавонон муттаҳидона баҳри ҳифзу рушд ва тарғиби арзишҳои миллӣ саъю талош меварзем. сипас иштирокчиёни фестивал ба ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди элегант воқеъ дар шаҳри бӯстон раҳсепор шуданд ва аз ин макони сайёҳӣ дидан намуданд. тибқи нақша шоми ҷавонӣ дар тарабхонаи элегант дар фазои пурталабу фараҳбахш ва сурудҳои ҷаззоби сарояндагони касбӣ баргузор гардид. сипас ба иштирокчиён аз тарафи намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. албатта таассуроти неке ки ман аз ин фестивал бардоштам ба забон оварданаш бисёр мушкил аст, чунки воқеан ҳамон мақсад ва моҳияте ки ташкилкунандагони чорабинӣ дар назди худ гузошта буданд ки мо робитаи дӯстӣ, робитаи муҳаббати инсонии худамона бо ҷавонони манотиқи гуногуни кишвар ногусастанӣ кунем, ҳарчи бештар мустаҳкамтар кунем, ба он ноил гардида истодаем. чунки мо тӯли 2 рӯз аст ки дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суд қарор дорем, бо оилаҳои гуногун ошноӣ пайдо кардем, бо фарзандони онҳо бародар шудем, бо соҳибхонаҳо ҳамчун фарзанд худро муаррифӣ кардем, ҳамчун падар ва ҳамчун модар барои мо онҳо шуданд ва албатта ки ин нону намаки сокинони сарбаланди вилояти Судро пос медорем ва ба ҳамин васила дар татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон ва дар маҷмӯъ сиёсати давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар назди мо гузошта шудааст, ба хотири ваҳдат, иттифоқ, ягонагӣ барои ин саҳм мегузорем. воқеан ҳам чорабинии ин шом ки дар шаҳри Бӯстон гузашта истодааст барои мо таассуроти нек бардошт. бевосита раиси шаҳр моро самимона истиқбол намуданд ва албатта ки як рӯҳияи идона буд, як рӯҳияе буд ки мо дар ин ё он шаҳру ноҳиё аз ҷумла дар Бӯстон худро бегона эҳсос накардем. баъдан ҷавонон бо усули хона ба хона 5-6 нафарӣ ба оилаҳои фаъоли сокинони шаҳри Бӯстон аз тарафи роҳбари хатсайри дӯстии ҷавонон тақсим карда шуданд. мо дар шоми дуюми сафар дар хонадони Нуралиевҳо ҳамроҳи ҷавонони шаҳрҳои Мирзо Турсунзодаю Норак, ноҳияҳои Дӯстию Нуробод ва Восею Ванҷ меҳмон шуда ҳамсӯҳбат шудем. бинандагони азиз, идомаи сафари ҷавонон дар доираи фестивали ҷумҳуриявӣ дар меҳмонии ҷавонони манотиқи гуногуни ҷумҳурӣ таҳти унвони «Дӯст ояд гарм дар оғӯш гир» дар барномаи ояндаи хатсайр аз шаҳру ноҳияҳои Гулистон ва Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд пешниҳоди шумо мегардад.